салом алейкум бародарои азиз, кадомеро ки саломша алек нагирифта будем, бахшиши зиёд ва нафарое ки имрӯз сафар дорен, ҳама шумо дар роҳи сафед худованд соқ саломат равен ба пеши падару модаро, зану фарзандотон расен. ва имрӯз дар бораи нафарое ки документ надорем, бародарои азиз, дар ҳамин рейси 26 сентябр бисёриёт видеоро тамошо кардем ки чӣ ҳодисаҳо мешаванд, чӣ хел мардума фиреб мекунанд ва омадем дар ҳақиқат ҳамин автобуси давлати Asian Express ҳаст ва чашми худтон дидем. баъзеҳо шубҳа доштем ки шояд мумкин ки дурӯғ боша, ҳамин хел аст. баъзеҳо паспортотонро партофтен, но то ҳамиҷа расидана шубҳа доштем, оё ҳастай рейс, оё мерем ҳамин рӯз ё намерем. автобусҳои ширкати Хуҷандтрансервис Asian Express агар як одамам шава мерава, одамам ки нашава сешанбе ҷумъа ҳар ҳафта рейсай мерава. ва нафарое ки бисёртар саволо буданд ки моро то Хуҷанда мебара, баъзеҳо гуфтанд ки через Регар мерава. ба ҳамин савол шумо ҷавоб бигирем бародаро. автобуси автовокзали шаҳри Душанбе аст, фақат через Хуҷанд медроя, граница фақат Хуҷанд, аз Хуҷанд баъд Душанбе. ва нафарое ки документ надорен, дар ҳақиқат бародарои азиз, мо дар видео ҳама вақт гап мезанем ки кадимое ки документ надоранд мо ҷавобгарӣ намегирем, ба хотире ки посреднико ай шумо сум кор накунанд, суми зиёдие ки ба як дарди миён қати кор кардагин наброрен, як каси дигара натиҳин. ва мо суҳбат кардем хати ронандаҳои автобус ширкати Хуҷандтрансервис, то ки худшон ҳамин кора ба гарда бигиранд, яъне дар ҳамун постое ки манъ мекунанд худшон гап зананд, муомила кунанд ва нафарое ки бедокументанд худшон бубинанд ва чандсумие ки меган ҷамъ мекунанд, метиҳанд, тамом мегзаре мере бе ташвиш. қарзҳои залатҳои корона, қарздорен, суди мистишидагия, штрафҳои пешиход 500 рубла, баъзеҳоро дар пешиход қабидаги 500 рубла, ё ки автобусҳои Москва да бебилет шитаген штрафтон кардагиан, суди мистишида боша, ай ҳози то ки шумо ҳушдор бошен ки дар граница мегардонанд шуморо. нафарое ки суди мистишидаги боша, штрафҳои мошин, штрафҳои пешиход, штрафҳои метро, штрафҳои автобусҳое ки городской бебилет медроен, агар шуморо қапидаги бошанд, штраф кардаги бошанд, дар муддати 60 рӯз наспорениш суда мерава ва метавонанд ки агар суди мистикишидаги боша, шуморо метавонанд ки озод бигардонанд дар граница. аз граница шумо мебиёен, меспорен штрафтона, баъд як ҳафта пас аннулироват мешава, баъд шумо метавонед бо сафар кунед. нафарое ки бе документен, фақат шумо метавонед қати шофёро муомила кунед ва калоное ки шумо рафтаген нигоҳ кунед хурдора. ва нафарое ки якум бор шумо мерен, ҳама вақт нигоҳ кунед, ҳамун нафарое ки уже ба автобус сафар кардагиан медонанд. дар граница багажо да якдигара дастгирӣ кунед, ёрдам кунед. ва ин модароро диден, модаро кӯдакои майда, ҳатман дар границаҳо барои багажо бисёриҳо савол метавонанд ки мефурорем ё не. дар границаи Россия намефурорем, Қазоқистонда намефурорем, фақат Ӯзбекистонда границаҳода мефурорем, багажотона лента мегзаронем. ҳастай аробоҳо 100 рублӣ мегиранд, чанд рублӣ мегиранд намедонам. кадимое ки шароит дорем метавонед ки платит кунед, багажотона мегзаронанд. нафарое ки багажотон сабука худтон мегирен, озод мегзарен, талпа нашава. ва нафарое ки мо шофёрора гуфтем, нафарое ки майнӯшӣ мекунанд, раҳда, яъне пиён ки боша, озод бе возврата билетиш метавонанд ки буфуроранд, барое ки халал нарасонанд модарода. ва ҳурмати эҳтиром ҳамада, ҳама падар модаро, кӯдако, модаро, калоно, айман фақат як хоҳиш ки тозагиро риоя кунед, барое ки на фақат мардуми тоҷик мерава, с Ӯзбекистана тоже есть с нами, и с Казахстана тоже есть с нами. тозагиро дар ҷои аввал бидонем ки ай дигар давлатаро қати шумо сафар кардесанд. мо ҳамин рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки ҳама давлата хизмат расонӣ кунем, на фақат мардуми худмона.
ва боварӣ дорум ки иншаллоҳ ҳаминро рейс дар беҳтарин яъне дар сатҳи баланд рафта мерасад. Бардораи азиз, чӣ хеле ки диден, рейси рӯзи 26 сентябр имрӯз сафар мекунад аз автовокзали Котельники. Рейсҳои оянда рӯзи 29 мешавад ва рӯзи 3 октябр. метавонен омада аз автовокзали Котельника аз касса харидорӣ кунен, то ки ба фреб найранги мошеннико наафтен. Бардора эҳтиёт кунен. ҳама вақт кӯшиш кунен ки барвақттар як рӯз ду рӯз пеш омада билетҳои худтона харидорӣ кунен. ҳаво рӯз то рӯз ки хунук шидестай ва бида нафарҳое ки омадан беҷо мондан бардаро ба хотире ки боварӣ надоштанд ва бовар намекардан аз сабабе ки бисёриҳо фребшон кардагиянд ва бисёриҳо ҳам хешид ки беҷо монданд. автобус 47 нафар ҷои нишаст дорад ва 47 нафар имрӯз сафар мекунад то автовокзал Хуҷанд ва Душанбе. мо шуморо интизорем дар автовокзали Котельники авиакасса Ройгон авиа. мо бо шумо роҳи сафед дар ҳаққи бародаро ба дуо бошем ки то ки соҳ саломат рафта бирасанд.